Ассалому алайкум бародаро, салом ба ҳама подписчикои Автолайф. Имрӯз 10 октябр аст. Қарор дорем дар Мошин бозор Душанбе. Имрӯз якшанбе аст ва мо қарор дорем дар Мошин бозор Душанбе якчанд мошинои беҳтарин аст. Дар ин навор бовар дорам ҳаматонда мақбул мешаванд. Як ҷой барояда бишинин, навора тамошо кунед. Ҳатман дар канал обуна шавед, лайкора бизанед. Мегзарем ба тамошои видеода ва ба сами ҳамаи подписчикон мерасонам то 15 декабр дар магазини Автолайф аксияи ҳама наводи чиқодор аксия кардиам. WhatsApp да бинависонед, номерои ма дар рӯи экран аст. Каталога равон мекунам. Доставка ба тамоми шаҳри ноҳияи Тоҷикистон ҳастай ва ҳатман ба Автолайф биё. Марамад Мерседес сечка бародаро 98 сол объеми 2 тамошо кунед. Ана 4 та балони нав, хадавои нав каги сола. Сайстанаш ҳам тозаги хишурай машина. Бабина салонаш 4 дараш электропакет. Хуб чхолои нав, салон тоза. Коробкаш механикай. Багаж. Бензин ая? Газ ам дора? Запаскаш, хуб акклиматор. Хуб дамкрат ҳамаш қоидавия. Балони газша. Як шарда гаштагая? Хуб. Пробегаш 329,000 будай. Хуб асер дора, кондиционер. Салонш ҳам тоза хушрода. Хуб объемаш 2. Газа бензина. Чанд смака нархаш? 80,000 мега. Хайрдори конкрет набоша, бо муомила мешав. Номери акан 111 01 22 84. ане занг бизанед, хайбо барои шумора бо бештар маълумот метавам. Toyota Avensis бародаро 2007 сол, объеми диққати вагона Европаи як тамошо мекунем. Сасяни балонош ҳам навай. Салонаш нақшаш ҳам як бинед. Электропакет. Салонаш тозака, краскаш ҳам зур. ҳамаҷо задагӣ хиркадагӣ надорад. 4 та электропакет, мултирул, коробка автомат ва гриф. ҳамаш 100% кор мекунад. ҳамаш 100% кор мекунад. чанд та гуфтаси якайра? 85,000 бо муомила мешавад. 988 44 77 50. намарамад занг бизанед, чахчах кунед фақат. Мерседес зайчик бародаро 2000 объеми 2. Хоб шампанский свет, як тамошо кунед. Тонировка чанд қадига оҷи? Састаи балош 50%. 2 моҳи дига тонировка дора мега. Салонаш нақши бошам як бинед. бошам электропакет, мултирул, коробкаш механик, 4 та электропакет дора. ина салоншо бинед. сасани зур 01 01 84. чанд тафтиси рака? 78,000 бо муомила мешавад. Фақат сум варианти алиш. Варианти алиш ҳам боша мешавад.
ягон вариантиялиш ҳам боша пешниҳод кунед яка бина хоб муомила мешаванд занг бизанед чахчах кунед сраҷи караван бардоро 2003 гуфтем ка 2003 сол объем 1.16 як тамошо кунед чашкиёш наомадаи растамош кашида мега ҳуҷҷат надошта асасани балонош балонои ақибаш навтар буда салонаш бензини холӣ аян ака бензини холӣ буда краскаш ҳам зур ягон ҷош задаги хиркадагӣ надора заводскои хичаян ҳамаш 4 та электропакет я магнитофони заводской ҳама чо шайхи чай озирашда коробкаш механик чанд тафте сирака 75 та бо муомила мешаванд фақат сум варианти алиш номро табугака 901 10 73 16 хе намаравад занг занака хай чахчах кунед Toyota Corolla ду бародаро 2008 объем 1.8 хатин як тамошо кунед састани балонош ина танировкаш чанд хай дига солона уҷат солона танировка ҳамаш солона ина диди ахибош краскаш ҳам нама ягон ҷо задагӣ хиркадагӣ нестай ахибош ҳам як бинед ахибош ручной буда газ бензина бензини холия пешош электропакет коробкаш механик буда на салонош европа буда хоб нусашо ну 12 13 14 чанд тафтес чабра 80 мегин бо сауда мешки 80 мега бо муомила мешайна марванд занг бизанед чахчах кунед Toyota Fielder бардоро 2008 сол объем 1.5 хати як тамошо кунед танировкаш чанд хай дига яка 8 моҳ дига танировка дошта ҳуҷҷатҳои солонашам 8 моҳ ина солонаша як бинед сасиями балонош нав краскаш ҳам зур ақибоша як бинед ахибошам электропакет буда хоб коробкаш автомат монитор дора ина салонаш 4 та электропакета чанд тафтес шака 70 та мегака бо муомила меша фақат сум варианти алиш ҳам аса вариантора мебина ака номро табгу 99 31 30 наваравад занг занакада бо муомила мешава 5 бардоро 2012 сол объеми диққатин як тамошо кунед састани балонош 4 диска безкулчивои доступ дора на салонош краскаш ҳам зур ягон ҷош задагӣ хиркадагӣ хеле варианти чӣ надора тоза акай бина яхибош ҳам бинед безкулчивои доступ 4 та электропакет обогрев мултирул коробка автомат хоб старт стоп монитор ҳамаи функсияро дора яъне чухолакҳои подушкадор массажка задагӣ панорама салонш тозааки зур 100 чанд тафти ака 120 мега бо муомила мешава фақат сум варианти алиш фақат сум хатия номро 501 70
54-64 زنگ بزنه کده بو چخ کنه. استراتژی باردارو 99 سال ابیوم 1.6 قطی گاز بنزین خوب همشان او کدگی موتور مقصد 100% ماشین یک تماشا کنین. چشکاش اساسا این بالونش عقیباش رو چونای حجت چند قید گرفتی اکا؟ تا دکابر حجت دارن 4 دیسکای заводской داره تا دکابر حجت کانسانر همش کار میکنه پیشو الکترا پاکت коробкаш механик ина кондиционериш бардоро салоншам тоза буда. чанд тафтиш ака 48 тамга ака бо муомила меша фақат сум гуфтин ака номро 112 82 28 28 хе занг занен чах чах канен акада